Салом. Ирӯза влоги мо сар меша ай полшӯӣ. Нигоҳ кунед. Ирӯзам ҳаво гарм шуро. Мо ҳама каса уборка кардистем. Ин хонаи бозори Шарафа. Ина мехе. Ҳама мошинчаҳо титпит. Ай ҳама ҷое ки бисёр чиркин мешававу бисёр беспорядка нами комнатае ки Шарафда барои бозикунӣ додем. Оз ман полоша шуштум. Қолинчаша мепартом тамом. Даже болои шкаф бозоре. Смузи кнака харидабдем ку 3-4 бор истифода бурдем тамом. Бо ҳамин протеин хӯри Рамунали ба охир расид вай пачкаи протеин дар рӯи шикани партуфтагия. Иша ку ҷамъ карда аз кухни берун мекунем барои ки ҷора мегира. Хизмат ҳамин қақад 4 бор зиёд карда боша хайна 5 бор 2 бор ман истифода бурдум 3 бор Рамунали. Смузи кардем ку вообще ягон гудак намехӯра. Хай коктейла бо иқа хӯрдабдам. Рамунали ку пачисиам сабиратиш кардиста. Мо хотим маша уже до автобусем и рӯз дуюм рӯзи влог снимать кунем вай. Динамо вай кардем. Баланга мезанем. Динамо влог снимать накардем, аммо уборкаро сар кардем, бо ҳамин сар шуд. Короче авқот павқот ба ҷивай кино пино ҳам хел монд. Оз мо харид кардем хотим маша магазини Алди хатардарш омадистем. Короче ман математикаро нағз мебинам ку дара ҳам биромадем ман дидам гуфтам ки чота не то ҳисоб кардагия. Короче инами 4 чизе аста ки мо харидаги нестем. Ам ёра Рамунали мегӯянд харидагие. Вақти мо хона да мерем мебинем. Ман гарантия месем ки инами 4 чиза мо харидаги нестем. Ман чанд бор дар магазиноям ҷамъ хел мешам. Як бор дигар дар магазини ин магазини Алди буд, як бор дигар дар магазини Нетто. Короче 4 та киндер харидам. Хона меом чека мебинам 9 та киндер сюрприз нависта. дай даста. Баъд дар фейсбук публикатсия карда будам. Ба нависта рав қачи ҷанг гуфтам не барои 2 сум неву. Просто наход 4 та киндер 9 та киндер нависи дар чек. Хаҳол мерем далша дар ду хона мебинем. Мо қати маша расследования бурдем ки чира мора нодуруст задай. Инам қачиза ма ая магазин харидам. Ина иёра ма дига магазин харида будам да даҷа 2 та чекай. Да ҳамунҷа ман уже дидам ки навистаге ки биё чека нишон додам ки ма чизи биё ай магазин вообще харидаги нестам да. Мева фақат инами обычный чи харидам. Банан. Ва хай холоса омадем дар хона ҳар як та ҳамира ман дидам ба чек. Рамунали мега майли ҳисоб карда мешинем. Гуфтам не ман бояд фаҳмам ки чӣ нотуғри ай даҷа. Ҳамаи ҳамира гузарондум ҳисоб вай кардам да. Ай чек нигоҳ мекунам айҷа чӣ ҳаст чӣ нест ҳамаш ҳаст. Фақат анами 4 та булочкае ки як донаш 15 центай ҳамира хато карда хато карда ман намедонам чӣ ҳар як донаша ҳар як донаи ҳамин булочкара ё гудакон нағз мебинанд ҳамин ман мегирам. Биё на спайс фрушка чиям хари 1.89 миш 4 тара 1.89 нависта. И 6 дирам бояд мешуд. Қариб 8 сомон ғалти дайда 8 евро. Бай наира исфандиёр да гирифта будам. Рамунали мегӯяд ягон чи биё гирифтаги. Ман гуфтам биё миё ҳеҷ вақт намегирам медонам ки ҳамин ҳамаш чия қариб. Дига номер задай да ҷои иё. Агане брочинан. Так что ва вақте ки харид мекунӣ аҳамияте ма гуфтаистам ма чанд бор мара ҳамхали вай мешам да. Агар харид мекунам аҳамият наметим биём икара Рамунали будак да. Вай Рамунали пулша додиста будак ма чека буром нигоҳ мекунам да чия. Ва гуфтам ку як бор дига 4 та киндер гирифтам хона меом 9 та киндер нависта. Ана ин дафъа ана булочко мода 8 евро ғалтидан ирӯз. Ба ҷои аки ҳисоб кунем ба ҷои 6 сомон 80 сомон ғалтида. Бо да охири моҳ да кризис тасаввур кунем. Чӣ? Мороженое. Мада медони чӣ Та брочина там қа қимат ғалтид.
ирӯз абеда мо қасоус кардем може мухташдагин бекурпача шиштан дахолини қоқ ина шараф дахонаи ҳамода бирина лозим мирабам мара файру бекунам абед мекунем чӣ да диня видео набаромад барои ки дида мо кино тамошо кардем барои ҳамин одамо вуҷуда бошанд биёен абед بیاین کسی نمیدروه نمیشم رفتیم ҳама баъди абед аку дамо баъди абеда дашқо ба фикрам бегарда хабари дар бораи интернет арзон шуданаш фаҳмида ҳама хурсанд дар фейсбук дар ютуб дар инстаграм мо ҳам хурсандӣ дорем чанд кас дар фейсбук навистиянд ки то смс набиёяд мо бовар намекунем не ки ба и радио озодӣ нависта худи хадамоти ва матбуоти президентам чоп шуда уже маълум ки арзон мешава ҳамун нархи пештараш мешава хай дастрастар одамода морам дар қатори ҳама одамо хурсанд ки интернет арзон шуд ҳама боз дар алоқа ҳастанд бисёр хештаворот чанд тайми группамон духтаро гуфтестиянд ки дуруст шуд гав зада наметонем аку интернет арзон шуду нархошам 25 сомоншам гиранагар зур мешавада ҳоли ҷа подробно гуфтагӣ нестай хая гуфт ки интернет ҳамун нархи пештарашда бармегардаву баъд вай нархҳои занги телефониам ҳамун абонентский 25 сомонашам набоша боз зуртар мешавада ма ай озодӣ дидум сразу скриншот кардам дар сообществои вайбермон партофтум дар ютуб дар сообщество партофтум духтаро мегани ростаю не гуфтум амҷа навистия хонен охи хуш наметиатона хонен ростай гуфтум ҳама хулоса хурсанд кӯдакои мо ҳамаш дар инҷа чӣ интернет бозие дорам чӣ бозӣ доре блок манго хонаи шарафа мехер бозорай яхело мегам порядкаи хонатон куҷо порядка инаҷа я бор дроен мебинем ба порядкара ҳама чӣ партофтаки исфандиёр мебиёява ана мишкафа ҳуй мекунав игрушечный якта мепартоя шарикора рамнали иҷа дровардай мега уҷа вида безеб кадестай ана омад разрушитель вафли да дасташ кори нағз медагиш якта партофтани ҳамин мошинчаҳо дар замин инам хесар мешава чӣ гуфтестем бо ино да соатаки айда ози мо уже кино мемонем дар телевизор ҳама телефонҳои инора мегирам аз хурду калона дар берун чӣ навигарӣ вай рӯз дина видео накарда будам парерш то соати 1 шава амҷое ки алов буд амҷа да дискотека доштан ба шав салют задан хулоса ба ма интернет хонду фаҳмидам ки вай буда праздник доштиянд ид доштиянда ана ирӯз чӣ навигаришда да ҳавли баъзеҳо меган кишткор кардестен
ки видео накарде не навка кор карда ирӯз рамонали ҳамун гуле ки дар ту бахча буд оварда дар ҷашнонда 7 бори ҳамамона гуфт ки бо наҷиқе молте майли мо ку фаҳмидем акаму сандёр наҷиқаша дига ҳоли ҳичи шинонданӣ не ягон чизи нав накардем навигарӣ нест дар рӯзе ки дар интернет набудем чӣ мегуфтӣ ҳей мама метона кем ҷаде чизе ҳаст ами вафли аназ мебина исфанҷиёро ина мебинам чикара махсус барои исфанҷиёр меорем слоно банан мева ма чӣ мехӯрам ҷо мемад дар ҳиндустон набошу шоколад намехӯранд кола намехӯранд